Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш.TJ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва як мошини Lexus рӯй карданд ки алиши ба хона ва замин ва як 11 та дига хона рӯй карданд ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва номерошона ҳар як кадомашо дар ҳамин видео мемонем. Дӯстон азиз, бо ҳарфҳои зард мақсад ки кадомаш ки маъқулаи занг занем. ва дӯстон азиз, кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, замин дорад, квартира, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар ҳамин рақамҳои WhatsApp экран буда, ина 20 WhatsApp мо кор мекунад. чизе ки барои фурӯхтан дорем, барои реклама кардан, танҳо мо реклама мекунем. Суратша дар қатъи маълумотош дар ҳамин WhatsApp рӯй кунем, мо дар видео оянда фурӯшта реклама дар мегузорем. ва дар имза мо дар хона рӯй кардан аз территорияи Душанбе, дӯстон азиз, аз территорияи Ваҳдат Аниқ, аз территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Исор, шаҳри Бухтар, территорияи Ваҳдат, дӯстон азиз, территорияи шаҳри Кӯлбаса, Турсун зода рӯй кардан, дӯстон азиз, территорияи Фархор, территорияи Хуҷанд ва дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳои арзон кардем ки мо пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 119 сомонӣ ҳастем. ва боз мегӯем кадоме ки мисол хона, замин, квартира, чӣ маҳсулоте ки бошад барои фурӯхтан, мо ҳама чӣ реклама мекунем. Марамат сурат маълумотшо дар ҳамин WhatsApp рӯй кунем. ва мегузарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегузарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ба хона, ба квартира, ба замин аз Душанбе ва фурӯшиам ҳастае. Lexus, дӯстони азиз, ES серис ҳастае ки F Sport ҳастае. дӯстони азиз, Lexus-ои 2014 ҳастае ки модели мақсад ки нав ҳастае, F Sport ҳастае, фулае. соли бурӯишаш 2014 сол ҳастае ки 34 бензини холӣ, объём мотора 3.5, коробкаш автоматае. ҳолати мошин беҳтарин мошин, як дастаге гаштаге, ҳамин овардаге наям тарафи Европа, як даст гаштаге мошин мегӯяд беҳтарин ҳолатаи мошин фула дӯстони азиз. 10 моҳ танировка дорад, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, раставоша кардагӣ, кондитсионер, электропакет. полни дӯстони азиз, М Sport ҳастае ки ай ҳамада люкси болои болош ҳамин М Sport дӯстони азиз. мошин беҳтарин ҳолата. ана ки алиш мешавад ба хонае ки дар Душанбе бошад ёки квартира ёки замин фарқ надорад. болоиш дар коша сума метиҳам. мисол шумо квартира дорем ёки хонаи замин ёки замин дорем, дар территорияи Душанбе бошад алиш мешавад. ва кадоме ки сумакӣ мегирад мошин, нархи мошин 240 000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила дорад. алиши хона, замин, квартира аз территорияи Душанбе, дӯстони азиз, марамат вариантона пешкаш кунем. ҳоб промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. сумаки 240 000 мошини аз шаҳри Душанбе, алиши ба хона, замин, квартира марамат пешкаш кунем. ягон саволтон бошад марамат занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мегузарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Исор, дар шаҳраки Уртабуз, дӯстони азиз. шаҳрора Уртабузда ҷои ободишта Овсвет дорад. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кадаги аст, қатъи меҳмонхонаш 4 дар хона аст, дӯстони азиз. гирди хона полни худ маҳкама, хона проектҳои нав катия, ғишти пухта катия ва дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухниам дорад ва хонаҳо монтаж шкатор кардаги аст, фақат инами ранг бору дар тирезаш мондаги, дига ҳамаи кораш кардаги аст. подвали калон, дӯстони азиз, дорад, обам ҳастае. хоб меҳмонхонаш кади ҳамагӣ 4 дар хонаи подвали шуда, дӯстони азиз. нархи хонара мега 170 000 сомонӣ гуфтесиян, бо мегад ҳамира муомила мекунӣ. дурунои хонара наворуш ҳаста, фақат рангу бор мондагиаи мақсад ки баъзе кораш уже хона ки қариб 80-90% уже омода ҳастае. якумаш рақамҳои дӯстони азиз Тисела кор мекунад, дасти 99. дуюмаш рақамҳои Мегафон, ахираш 73 инашта WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. шаҳри Исор, Уртабуз, дӯстони азиз, наздикии мактаб, мағоза, роҳи калон, ҳамаш наздикае. 170 000 сомонӣ ҳастае, боз камтар муомила мекунад. хона проектҳои нав кида, ҷои ободия ва зуре расходош хела бисёр кардагае, нархшам арзона. 170 бо муомила дорад. хай бисёри баъд мо такрор мекардам, то ки мехарем маърамат занг то қасуми холат, дӯстони азиз, одамони харидор занг занем. ва кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ доранд ёки замин, квартира, хоне ки дар катани мо реклама монанда, маърамат дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дорем. чӣ реклама боша маърамат рӯй кунем, бо рекламада мемонем. мегузарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, ҷамъияти Султонобод, деҳаи Гулобда. 8 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кадаги ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ,
бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва хонаи баракам дорад. ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Султонобод, деҳаи Гулоб дӯстони азиз, 8 сотиқ замини ҳамвора ва 4 дар хонаи калон, қатъи ошхона, баня, кухнӣ дӯстони азиз, калидор шкати. хона мегӯяд дастрост фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. 290 000 сомон аст, боз муомила дорад. Якумаш рақамҳои мегафон дастии Тоҷикистон аст, ахираш 90-96 кусон аз кор мекунанд. дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 76-80 ишта WhatsApp доранд, рақамҳои Россия инаша кор мекунад. 290 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомилаи хуб мекунад дӯстони азиз, ҷош-ҷои нағз мекунад, бо метавонед маълумотҳои пурра ва аниқша гирин. ҳар дар рақамҳошро кор мекунад, рақамҳои Россияда WhatsApp дорад дӯстони азиз, марҳамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳошро гирен занг занем. ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо дӯстони азиз хонаи маҳқулӣ ки наёфта бошанд, дар комментари мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин дар кор ҳастаем. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем дӯстони азиз. шумо ҳам чо кунед лайкотон назанем фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед ва як чорга кунед ки навора дар рафиқотон поделисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тоқа Капа. наздики чораҳаи дӯстони азиз, Тоқа Кападай лаби роҳи Калон дӯстони азиз, магазин ҳамаш наздик аст. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тоқа Капа. 5 сотиқ замин масоат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо об свет таъмин астае. якта кати дӯстони азиз, кат барои шитан дорад, якта калидори калон, отделни баня, аловхона, навес, ҳоҷатхона дӯстони азиз, баня ва дигар чизҳои лозимӣ. хонаҳошам ремонт дорад, барои зиндагитон мешавад. боз адресшам мегем шаҳри Кӯлоб, Тоқа Капа дӯстони азиз, чораҳаи Тоқа Капа пешаш дай, лаби роҳи калон астае. магазин ҳама чи лозимӣ дар наздикии шаҳри. хона тайёре фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мешавад. якумаш рақамҳои Билайн, ахираш 56-52 аз кор мекунанд. дуюмаш рақамҳои Вавилон, ахираш 20 ишта WhatsApp доранд. 170 бо муомила ва савдои хуб дорад. пешхона бо навес кардагӣ, хона ҳамаш проектҳои нав карда ва хонаи навсохти замонавӣ дӯстони азиз. хоб оиди хона шумо агар ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед, ягон саволи зиёдӣ дошта бошед, агар шумо занг занед, ҳамашро ба шумо фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Фархур, дар заправкаҳои боло. ноҳияи Фархур, заправкаҳои боло, хона замонавӣ. 8 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кардагӣ астае ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, гирди хона термис, стиральни машина дӯстони азиз, термис, оби гарми хунук, якчанд намуд дарахтони навниҳол дӯстони азиз ва хонаҳо ҳамаш проектҳои нав, яъне ки замонавӣ ремонт кардагӣ, чӣ хеле ки дар навор дидестем. дӯстони азиз, хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуба дорад. 350 000 сомон аст, боз муомила дорад. кадоме ки мисол харидори аниқ бошад, мегӯяд бо занг задан ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва рақамҳои мегафон, рақамҳои WhatsApp метавонед ки оиди ҳамин хона маълумотҳои пурраша занг зада фақат харидоро гирем. ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен, ё ки замин дорен, ё квартира, ё ки мошин, ягон техникаву аппарат, марҳамат на рақамҳои мо барои реклама кардан 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram, пайвастро метавонед суратча қатъи маълумотошро икунед. мо дар видеои оянда дар каналамо реклама мекунем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкира занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар маҳаллаи Ғайрат, яъне ки Стаханов дӯстони азиз. 5 сотиқ замин масоат дорад ки 2 хона кардагӣ астае ки 2 хонаи, як хонаи 6x3, як хонаи 5x4. баня, кухни дӯстони азиз, доруштай, мағозаи, боз ятага мағоза дар пишти хона дорад. ишам қатъи ҳисобай мағозаи 5x5 то ҳам хеле примерно дӯстони азиз, як мағоза ва 5 сотиқ дига замин гирдаш маҳкам. дӯстони азиз, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. ошхона, баня, кухни, отделния дӯстони азиз. хоб нархаш мегӯяд 310 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад. ва плюси ҳаминае ки бо магазин дошта пишти хонада, мақсад ки бо як бизнеси оилавӣ астае. нами рақамҳои Вавилони соҳибшон аст ва рақамҳои васфшон 310 000 сомон аст, боз муомила дорад. ягон оиди ҳамин хона шумо маълумотҳои зиёдтар хоҳед агар фаҳмида,
занг занем ба шумо маша фаҳмода метиҳанд. Навора дар рафиқотон дар ҳамин WhatsApp, имо, Telegram тон пайваст кунед, дӯстон азиз масаки поделисаш кунед ва чӣ хонае ки лозимаи нависе пешкаш мекунем. Мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансур, кӯчаи Каротигирский, сеюм кӯча дӯстон азиз, канечкаи маршрути 15. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. Ки дӯстони азиз об свет мегӯяд пастяняй. Хоб 3 дар хона қатъи банияшай, нархаш мегӯяд 220 000 сомония аст. Боз мегӯяд муомила мешавад. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансур, дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Шомансур, кӯчаи Каротигирский, сеюм кӯча, канечкаи маршрути 5. 220 000 сомония аст. Боз мегӯяд муомила мешавад. Хайростига маълумотои хонара маълумотоша пурра мондагӣ нестанд ва дурнои хонарам суратош нестае. Оиди ҳамин хона шумо агар маълумотои зиёдтар хоҳед, агар шумо харидор ки бошед, занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд, фақат одамони харидор. Лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Девашир, дӯстони азиз, участкаи Нав Баҳористонда. Иҷода уже одамо хона карда зиндаӣ кардесиям. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як хона кардагӣ аст, ки хона болош пӯшондагӣ аст, дӯстони азиз, яъне чие? Ҳоли ремонт кардагӣ нест. Як хонаи калон, 10 сотиқ замин, Деваштиш, Баҳористон, Дуда. Одамо зиндагиро нархаш мегӯяд 55 000 сомония аст. Боз мегӯяд уже муомила мешавад. Оиди хона, дӯстони азиз, ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар шумо фаҳмидан, фақат занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳад тарафи Хуҷанда, тарафи Деваштиш. Рақамҳои тисел марама. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, пеши мағозаи 7 Ахтар. Духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 43 квадрати метр. Бо ремонтҳои замонавии таъмин аст. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ҳамаи шароитош муҳайё. Нархи квартира мегӯяд 350 000 сомон аст. Боз мегӯяд муомила савдо дорад. Хоб, дӯстон азиз, ҳамин рақамҳои билайни ҳисоби шунай, нархи квартира 350 000 сомон аст. Хоб, дар куҷои мисол корвон аст, бо худтон маълумоти пурраша мегирем. Фақат одамони харидор да. Хай, квартира сода тоза кай. Марама дига маълумоти пурра баъни аз рақамҳошо, дӯстони азиз. Кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, квартира замин мошид, дар рақамҳои болода 20 дарои кунем, мо рекламада мемонем. Мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. Қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон, дӯстони азиз, квартира люкс аст. Сехонага квартира аст ки дар 11 ошина қарор дорад, 70 квадрати метр, ремонтош люкс аст, замонавӣ, бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад, дӯстони азиз. Кургавои полни худ мегӯяд тёкли пол кардагӣ аст, дӯстони азиз, халадини, стелини, термис, кондитсионер, кухни, гарнитур, мебел ва вайфай ва гирди хона полни худ камера, дурбини ҳамаш обшим, пеши дом камера задагӣ аст. Нархи квартира мегӯяд 360 000 сомония аст. Боз мегӯяд муомила мешавад. Вайфай, пайфай, кондитсионер, ҳама чи обшим дорад. Замонавӣ, тёкли пол, ремонтош люкс аст. Хоб, рақамҳои билайни ҳисоби шумо, дӯстони азиз, нархи квартира 360 000 сомон аст. Агар шумо ягон маълумоти иловагиша хоҳед, агар фаҳмидан, срочнай занг занед, бо ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. Мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар бозорчаи Гулистон, дӯстони азиз, пеши бозорчаи Гулистон. Духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад, 64 квадрати метр. Бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин, ҷошҷои беҳтарӣ мегӯяд, халадильник, термис ва дигар чиҳои лозимӣ дорад. Хай, бо иша худтон маслиҳат мекунем. Хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 375 000 сомония аст, ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. 375 хона мегӯяд ҷои арзанда ва квадраташ, яъне ки 64 квадрат, метавонед ки сехонагам кунен, 4 моша духонага, дӯстони азиз, бо ремонтҳои замонавӣ. Хоб, ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисоби шумо, шумо ягон маълумот, ягон саволо иловагӣ дошта бошед, агар хоҳем фаҳмидан, занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам, дӯстони азиз. Ва ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.